ангушҳои дастонамон яке майда дигаре калон аст, яке заиф ва дигаре қавӣ аст, яке кӯтаҳ ва дигаре дароз аст. аммо ҳеҷ яке аз онҳо дигареро масхара намекунанд, пас намезананд. ҳама бо ҳам якҷо мешаванд, қавӣ мешаванд ва кор мекунанд. аммо мо инсонҳо агар аз касе боло бошем зераш мекунем ва агар дар поён бошем мепарастемаш. ёдамон бошад, на ҳеҷ як инсоне бандаи мост ва на ҳеҷ як инсоне худои мост. мағрур машав ки зиндагӣ чандрӯза аст, дар назди худо шоҳу гадо як рақам аст. онҷо ки ҳама шоҳу гадо яксон аст, дар гоҳи худовандӣ басо раҳмон аст.